сангин вазнҳоро барои ба даст овардани нишони биринҷӣ ҳакамӣ мекунад. Сараввал Ушанги Кокаури нои қаҳрамони ҷаҳон рӯи гиле меояд ва бояд қайд намоем ки ин чеҳра рақобатҳоро аз зергурӯҳи бӣ оғоз кард. дар даври аввал намояндаи кишвари Сербияро шикаст дод, баъдан қаҳрамони ҷаҳон Энди Грандаро ноком кард. дар марҳилаи ҳаштагниҳоӣ Мунир Эртугро аз Туркия ноком кард ва дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ аз Гурам Тушишвили ноком шуд. дар марҳилаи тасаллубахш бошад қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Лукас Крпалегро аз Чехия шикаст дод. Темур Раҳимов ҷудокори шинохтаи тоҷик, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ, ба майдон ҳозир мешавад. дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм намояндаи кишвари Кореяи Ҷанубӣ Ли Синьёбро ноком кард. дар марҳилаи ҳаштагниҳоӣ Барчалашвилиро аз Австрия шикаст дод ва дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ Бадхуякро аз Муғулистон аз садди роҳ дур кард. ба марҳилаи нимниҳоӣ рафт ва дар марҳилаи нимниҳоӣ аз Инал Тастоев шикаст хурду мустақиман ба ин ҷо омад, ҷое ки баҳри ба даст овардани нишони биринҷӣ муборизаро оғоз карданд. ҳарду талош мекунанд аз гиребони якдигар дарҳол барои пайдо кардани мавқеят ва анҷом додани усулҳо кӯшиш карда истоданд. Темур талош карда истодааст ва боз ҳам пойзаниҳои Темур Раҳимовро мушоҳида мекунем. ба мушоҳида мерасад ки Кокаури ҳам бисёр омодагии ҷиддӣ дорад ва дар муқобили Темур Раҳимов то ин лаҳзаҳо хуб истодагарӣ мекунад. кӯшишҳои Кокаури довар Мате садо кард ва аз нав боз рақобаташон идома меёбад. боз ҳам аввалин шуда Темур Раҳимов кӯшиш карда истодааст. пойзаниҳои Темур Кокаури ҳам мехоҳад аввалин шуда соҳиби имтиёз шавад. пойзаниҳои қавӣ доранд ҳарду. инҷо ҳам акнун шидо аст барои Темур Раҳимов ба хотири камфаъол буданаш, инчунин барои Ушанги Кокаури ҳам шидо нишон дода шуд. фишороварӣ аз ҳарду ҷониб аст. ҳарду ҳамоно ҳаракат карда истоданд. имтиёзи юко барои Ушанги Кокаури нишон медиҳанд. боз гирефта шуду ва зариба ҳогузорӣ гардид барои ҷудокори озарӣ. ҳамоно вақт Темурро мебояд ки ҳамакнун барои имтиёз ба даст овардан таваккалро ба кор гирад, чун имтиёзро аз даст дод. ҳамакнун наздик мешавад.
Кокауриро бубинед ки танҳо намегузорад ки Темур ба ӯ наздик шавад, барояш имконияти наздик шуданро намедиҳад. фурсат хуб аст, Темур аст, камарбанди Кокаури хуб доштааст ва ҳаракат лозим меояд инҷо барои Темур Раҳимов. 41 сонияи дигар ҳаракат буд инҷо, шояд ки имтиёз ҳам дода шавад барои Темур Раҳимов. не, имтиёз нест. боз ҳам талошҳоро идома медиҳад Темур Раҳимов. ҳаракат лозим меояд барои Темур. боз ҳам фурсатҳои охири вақт аст ва ҳамоно умед дорем. Темур Раҳимов билохира чӣ кор мекунад? ана ҳамин чиз барои мо лозим буд. Темур Раҳимов қаҳрамонӣ кард. дар ҳақиқат бубинед, дар фурсатҳои охир боварӣ зиёд буд барои Темур Раҳимов. ҳамватанони мо дар даст парчам аст. пирӯзии Темур Раҳимов истиқбол мекунанд. ҳарчанд ҳама аҳли Толор бо як садоу шанги Кокауриро дастгирӣ мекарданд, билохира Темур Раҳимов коре кард ки дигар инҷо аз пирӯзӣ истиқбол мекунем ӯ халос. бисёр дар ҳаяҷон ҳастем. ин дастовардро сараввал барои Темур Раҳимов ва сипас ба кулли мардуми тоҷик дар арафаи ҷашни бузурги ваҳдати миллӣ муборакбод мегӯем. корномаи тиллоӣ барои Темур Раҳимов. ана ҳамин чиз, ана ҳамин дастовард барои Темур Раҳимов дар корномааш лозим буд ки хушбахтона тавонист бо як ҳунарнамои олӣ, бо як ҳунарнамои ҷолиб нишони қаҳрамонии ҷаҳонро миёни бузургсолон дар корномаи варзишиаш рақам бизанад ва боз ҳам бо ҳарфҳои заррин номи худро дар таърихи ҷудои кишвар сабт бикунад. воқеан ҳунарнамоии ҷолиб, ҳунарнамои арзанда, ҳарчанд бо як имтиёзи вазари рӯ ба бохт дошт, то лаҳзаҳои охир ҳамоно боварӣ буд ба пирӯзии Темур Раҳимов. ана ҳамин лаҳза. воқеан як рақобати ҷолибу диданӣ нишон дод Темур ва бори сеюм дар муқобили ушанги Кокаури пирӯзӣ ба даст оварду нишони биринҷиро боли худ намуд. бори дигар муборак бошад. сеюмин нишон аз қаҳрамонии ҷаҳони соли 2025 барои мардуми шарафманди Тоҷикистон. миёни даҳгонаҳои беҳтаринҳои ҷудои сайёра кишвари мо мавқеи худро боз ҳам мустаҳкамтар кард баъд аз ин пирӯзии Темур Раҳимов. истиқбол мекунем аз ин дастовард, аз ин пирӯзӣ. ҷудокори мо Темур Раҳимов тавонист ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёбад. миёни 4 нафари муваффақи вазни ба изофаи 33 ба изофаи 100 килограмм ки 33 нафарро ташкил медод, Темур Раҳимов тавонист ки миёни беҳтаринҳо ҷойгир бошад. Ким Ин Йонг сараввал
бо Темур Раҳимов, Инал Тасоев ва Гурам Тушишвили рӯи суфраи зафар омаданд ва бубинед ки кӣ барои онҳо медалҳоро тақдим медорад. барандаи 3 карат бозиҳои олимпӣ Теди Ринер 11 маротиба унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст овардааст. нишонҳоро барои ғолибони ин вазн тақдим медорад. Ким Мин Йонг, нафаре ки дар бозиҳои олимпӣ аз Теди Ринер шикаст хӯрда буд, имрӯз аз дасти ӯ нишони қаҳрамони ҷаҳонро ба гардан меоизад. ҳамчунин Темур Раҳимов, ҷудокори соҳибноми тоҷик ҳам ки дар бозиҳои олимпӣ паҳлӯи Теди Ринер аз бозиҳои олимпӣ нишон ба даст оварда буд, имрӯз аз дасти ӯ медал мегирад. Инал Тасоев, барандаи нишони тилло, лаҳзае бо ҳам чизе ҳам гуфтанд, вале ҳар чизе ки бошад миёни ин беҳтаринҳо мо ҷудокори худро мебинем. дар баробари медалҳо барои ғолибон тӯҳфаҳои пулӣ ҳам тақдим мешавад. Гурам Тушишвили ҳам нишони нуқраро гирифт аз Гурҷистон. имрӯз воқеан ҳунарнамои Инал Тасоев ба кулли фарқ мекард нисбат ба ҳамаи ҷудокорон. ҳунари шоиста нишон доду унвони қаҳрамони ҷаҳонро бори дигар ба даст овард ва ба қавле тахти шоҳиро Ким Мин Йонг барои Инал Тасоев месупорад, чун соли 2024 унвони қаҳрамониро ӯ ба даст оварда буд. ба ғолибон гулдаста ва рамзи қаҳрамони ҷаҳон ҳам тақдим карда шуд ва ба хотири дастоварди Инал Тасоев ин чеҳраи муваффақи вазни ба изофаи 100 килограмм суруди байналмилалии ҷудоро мешунавем. Hölgyeim és uraim, kérem álljanak fel a Nemzetközi Judo Szövetség himnuszához. муборак бошад тамошобинони гиромӣ, натиҷаи ба дастовардаи Темур Раҳимов. инҷо маросими аксбардорӣ бо ғолибон сурат мегирад ва бубинед ки мақомҳои сеюмро дар миёни сангин вазнҳо Ким Мин Йонг аз Кореяи Ҷанубӣ бо ҷудокори номошнои кишвар, Темур Раҳимов ба даст оварданд. Гурам Тушишвили нишони нуқра ва Инал Тасоев нишони тиллоро моли худ кард. бисёр ҳам лаҳзаи таърихӣ аст ки мо ҷудокори худро дар қаҳрамони ҷаҳон рӯи суфраи зафар мебинем. то ин лаҳзаҳо
рақобатҳоро бо шумо пайгирӣ доштам. Ман Сорбон Амонуллозода инҷо бо шумо хайрухуш мекунем. бори дигар ин натиҷаро ба Темур Раҳимов ва ба кулли ҳамватанон муборакбод мегӯем. Тавсияту хонаобод бошед ва ҳамеша бо шабакаи варзиш бимонед.